дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ба тоҷикистон боз 460,350 воя ваксина ворид шуд. дар шаҳри бӯстон навраси 16-сола ҳангоми ба фурӯш баровардани 24,000 адад маводи тарфгарӣ боздошт гардид. ҳушдор аз сардиҳо чанд тавсияи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба сокинон. заҳрулудшавии 35 нафар дар сухт баъди истеъмоли гӯшт. ҳабси сокини душанбе барои азият додани ҳамсару фарзанди маъюбаш дар ҳолати мастӣ. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи механизми ковакс ба ҷумҳурии тоҷикистон 157,950 воя ваксинаи Pfizer BioNTech, 302,400 воя ваксинаи AstraZeneca ва дар маҷмӯъ 460,350 вояи ваксина ба Тоҷикистон ворид гардид, иттилоъ доданд аз маркази матбуотии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Амид Ховар. ваксинаҳои мазкур бо мақсади пешгирии бемории сирояти COVID-19 ва ҷиҳати ба иммунизатсия бар зидди сирояти мазкур фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат ворид гардиданд. бояд гуфт ки вояҳои ваксинаҳои мазкур дар анбори махсуси вазорат нигаҳдорӣ шуда тибқи талабот ба шаҳру навоҳии мамлакат интиқол дода мешаванд. дар даҳаи аввали моҳи декабр кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд 6 ҳолати муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгариро ба қайд гирифта маҷмӯан 54,741 адад маводи тарфгарии садодиҳандаро ки маъмулан хлопушка мегӯянд мусодира намуданд. аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри бӯстон санаи 4 декабр навраси 16-сола ҳангоми ба фурӯш баровардани 24,000 адад маводи тарфгарӣ бо номи Трения боздошт гардид. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод аз Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. дар Тоҷикистон муомилоти маводи тарфгарӣ бо назардошти хавфнокӣ ва оқибатҳои нохуш доштани он чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан манъ карда шудааст. ҳама гуна кирдори алоқаманд ба он амали ғайриқонунӣ ҳисоб шуда ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳам ҷиноятӣ дар пай дорад. аммо ҳамасола дар арафаи иди соли нав чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо баҳонаи дилхушӣ авҷ гирифта асосан ҷавонону наврасон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ба ҳамин маъно кормандони милитсия дар ҳудуди ҷамоати деҳотии унҷаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрванд Муллобоев Дилшод Муҳаммаҷонович соли таваллудаш 2001 барои ғайриқонунӣ нигоҳдории маҳсулоти пиротехникӣ боздошт гардида аз ӯ 24,000 дона хлопушка мусодира гардид. аз рӯи далелҳои ошкор гардида дар асоси талаботи моддаи 1991 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. мақомоти корҳои дохилӣ аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд ки ба хотири ба даст овардани манфиати пулӣ меъёрҳои манъкунандаи қонунро сарфи назар накунанд. волидонро низ зарур аст дар ин самт фарзандонро назорат карда оқибати чунин амалро ба онҳо фаҳмонанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон хабар медиҳад ки тибқи маълумоти оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар то санаи 16 декабр ҳаво сард мешавад. дар водиҳо борон меборад, дар домона кӯҳҳо ва кӯҳҳо барф, дар баъзе минтақаҳо барф шадидтар меборад. ҳарорати миёнаи рӯзонаи ҳаво дар водиҳо ва ноҳияҳои назди кӯҳӣ то 8-10 дараҷа хунук мешавад. дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ин рӯзҳо чанд тавсияро барои сокинони ҷумҳурӣ ироа намудааст. аз ҷумла аз шаҳрвандон дархост шуд ки ҳангоми истифодаи асбобҳои барқӣ барои гарм кардани хонаҳо қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторо ҷиддан риоя кунанд ва барқро сарфаҷӯёна истифода намоянд. илова бар ин кумитаи мазкур ба ронандагон аз сардиҳо ҳушдор дода талаб намудааст ки мошинҳои худро қабл аз сафар хуб аз назар гузаронанд, чархҳои зимистонӣ насб кунанд, мошинҳои калони боркашро бо таҷҳизоти зидди яху лағзиш таъмин намоянд. ҳамчунин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба шаҳрвандон тавсия медиҳад ки боми биноҳо аз ғарами барф зуд тоза шаванд ва мошинҳоро набояд зери дарахтон гузошт. кумита дар ин рӯзҳо аз шаҳрвандон даъват кардааст ки ҳаракатро дар роҳҳои кӯҳӣ бидуни эҳтиёҷоти фаврӣ маҳдуд кунанд.
азаматхоҷа воҳидов сардори идораи санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон ҳодисаи заҳролудшавии сокинонро дар пайи истеъмоли гӯшти пухтаи мурғ яъне грил шарҳ дод. Ба иттилои манбаъ ҳафтаи гузашта беш аз 35 нафар бо аломатҳои заҳролудшавӣ ба беморхонаҳо муроҷиат карданд ки миёнашон хурдсолониз буданд ва хушбахтона ягон талаффут дар пай надошт. ҳоло аксари онҳо рухсат шуда барои чороҳи эҳтиётӣ тавсияҳо дода шуданд ва танҳо 4 нафарашон дар беморхона монданд, афзудааст манбаъ. ӯ гуфт беморонро дар беморхонаи сироятии ҷамоатии унҷаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров бистарӣ карданд ва ҳоло вазъашон рӯ ба беҳбудӣ дорад. ба гуфтаи роҳбари идораи санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд сокинон гӯшти пухтаи мурғро дар нуқтаи назди Афғонбозори шаҳри хуҷанд ки ба соҳибкор Муҳсин Тоҷибоев тааллуқ дорад истеъмол карданд. ҳодисаи заҳролудшавӣ дар пайи риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ дар ин нуқта сар зада ҳоло нисбат ба соҳибкор санад тартиб дода шудааст. Номбурда гуфт баъди ошкор шудани заҳролудшавии фаъолияти соҳибкорро қат ҳуҷҷати иҷозаи фаъолияташро бозхонд кардаву дари корхонаашро мӯҳр заданд. маъмурини милиса дар шаҳри Душанбе сокини 54 соларо боздошт намуданд ки дар озори аъзои оилааш айбдор мешавад. Ба иттилои раёсати корҳои дохилии пойтахт муайян шудааст ки сокини 54 солаи кӯчаи Восеъ пайваста ба нӯшидани машрубот машғул шуда муҳити носолимии оилавиро ба миён овардааст. муайян гардид ки номбурда дар ҳолати мастӣ пайваста тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда ҳамсар ва писари маъюби худро дар назди атрофиёну ҳамсояҳо мавриди озору азият қарор медодааст, омадааст дар иттилоия. аз рӯи ин ҳолат нисбати муттаҳам бар асоси моддаи 460 кодекси маъмурӣ барои майдаавбошӣ парванда тартиб дода шуда барояш ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба мӯҳлати 5 шабонарӯз таъин гардид. мақомот хотиррасон намудааст ки аз меъёр зиёд нӯшидани машруботи спиртӣ дар бештари маврид ба ҳодисаҳои нохуш анҷомида ҳолатҳое мавҷуданд ки шаҳрвандон дар ҳолати мастӣ даст ба ҷиноятҳои сангин заданд. таъкид шудааст ки майзадагӣ дар бисёри маврид боиси муҳити носолими оила ва хушунати خانوادگی می‌گردد. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.